манъи фаъолияти Золотая корона дар Тоҷикистон яке аз баҳсҳои аслӣ дар нишасти хабарии Бонки Миллӣ шуд. Системаи мазкур, ки солона муҳоҷирони тоҷик тавассути он садҳо миллион доллар мефиристоданд, моҳи декабр аз ҳаққи фаъолият дар Тоҷикистон маҳрум шуд. раҳбарони Бонки Миллӣ ҳадаф аз ин корро ҳифзи ҳуқуқи муштариён ва пешгирӣ аз интиқоли маблағҳои барои терроризм унвон карданд. 5 нафаре ки амалҳои террористие ки карданд дар ноҳияи Данғара 5 нафар хориҷон кушта шуданд ба воситаи Золотая корона буд. азбаски манъи фаъолияти Золотая корона ногаҳонӣ ва беогаҳии қаблӣ буд, мушкилоти зиёдеро ба вуҷуд овард ва пули зиёди муҳоҷирон дар банкҳо дармонд. то замони таъсиси маркази воҳиди интиқоли пул дар Бонки Миллӣ, Золотая корона 82% маблағҳоро ба Тоҷикистон интиқол медод. дар як рӯз агар зиёда аз 250 ёки 300 миллион рубл агар интиқол шавад, дар ҳолати 82% дар дасти ин ташкилоти низоми пардохт метавонад ба ҳолати ягон сабабҳои техникӣ метавонад ба низоми молиявӣ, низоми бонкии кишвар таъсири бевоситаи худро расонад. Золотая корона гуфта буд муқаррароти марказии таъсисдодаи Бонки Миллии Тоҷикистон ба қонунҳои Русия дар ихтилоф аст. низоми Золотая корона ташкилоти қарзӣ нест. яке аз талаботҳое ки мо низомнома тасдиқ кардем дар вазорати адлия, он бояд ташкилоти қарзӣ бошад. дар ҳолати ташкилоти қарзӣ набудан варианти Western Union, ҳозир Western Union як банки бо талаботҳои ҳамон байналмилали ҷавобгӯ, стандартҳои ҷавобгӯ ёфта депозит дар Банки Миллӣ мондааст. баъди манъи Золотая корона, раҳбарони Бонки Миллӣ бо шиддат аз тарафи муҳоҷирон дар расонаҳои дохилӣ танқид шуниданд. иддаоҳое буд, ки таъсиси маркази ягона ба нафъи бонкҳое ҳаст, ки ба ҳалқаҳои сарватманд робита дорад ва бар зиёни муҳоҷирони оилаҳояшон анҷом ёфтааст. аммо раҳбарони бонк мегӯянд баръакс, интиқоли маблағ ба Тоҷикистон назар ба гузашта зиёд шудааст.